мунохшаи оилавӣ дар ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент як оиларо мотамзада кард. Шаҳрванд Ҳоҷимуродов Далер Шодимуродович соли таваллудаш 1986 сокини деҳаи ёрӣ санаи 1 ноябр тахминан соатҳои 15:30 бо истифода аз корди хоҷагӣ ва расонидани 12 захми корд ҳамсараш Бобоева Шукронаи 27-соларо ба ҳалокат расонида, бародари ҳамсараш Бобоев Идрисхоҷа Қудусович соли таваллудаш 1990-ро 5 маротиба бо корд ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонида ҷои ҳодисаро тарк мекунад. Канораҷӯӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ қасди навбатии гумонбаршуда Далер Ҳоҷимуродов аст, ки мақсад дошт аз ҳудуди ҷумҳурӣ берун равад. Фаъолияти саривақтии оперативии ҷустуҷӯии мақомоти милитсия нагузошт то ин ки шахси ба ҷомеа хавфнок ба ҳадафи худ бирасад ва ҳангоми убури сарҳад Ҳоҷимуродов дастгир карда шуд. Сабаби ҷанг чӣ буд? Кор задан? Кор задан дама нападатам кор задан. Мақсади киштан доштӣ? Мақсади киштан надоштам. мутобиқи маводҳои аввалияи тафтишотӣ оилаи ҷавон соҳиби 2 фарзанд буда рӯзи ҳодиса гумонбаршуда Ҳоҷимуродов барои баргардондани ҳамсараш ба хона, ки дар манзили волидайн қарор дошт, он ҷо меояд. баъди бори аввал ҷавоби рад гирифтан такроран меояд, ки дар ин асно бо додарарӯсаш вохӯрда байни ҳам муноқиша мекунанд. дар ин ҳолат Далер Ҳоҷимуродов аз корди пешакӣ бо худ доштааш истифода намудааст. зимни ҷанҷол ҳамсараш Шукрона Бобоева барои муҳофизати бародараш ба муноқиша ҳамроҳ мешавад, ки шавҳар ба ҷисми ӯ 12 зарбаи марговар задааст. дар ҳолати вайрон шудани муносибатҳои оиладорӣ, пошхӯрии оилаҳо агар як тарафи масъала бошад, ба хубӣ наанҷомидани бадбинию номуросоӣ таҷрибаи талхи ҳаётӣ аст, ки ба ҳодисаҳои ғайри чашмдошту гӯшношинид меанҷомад. ҳамин тавр ҳангоми ба беморхона дастрас намудан Шукрона Бобоева ба ҳалокат расида, бародараш Идрисхоҷа Бобоев баъди ҷарроҳӣ дар беморхона қарор дорад. барои содир кардани ҷинояти махсусан вазнин акнун гумонбаршавандаро зарур аст назди қонун ҷавоб гӯяд. тафтиши қазияи мазкур бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ аз ҷониби мақомоти прокуратураи шаҳри Панҷакент ба роҳ монда шуда Далер Ҳоҷимуродов дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.